салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз 10 июли соли 2026 мебошад. ман тасмим гирифтам ки баъд аз чанд муддати хомӯшӣ ки дар шабакаи мо видеои нав набуд, кору бор бисёртар буд ва инак ман камтар вақт ёфтам, омадам дар ин ҳавои гарме ки ҳоло 38 дараҷа гарм аст, ба маркази шаҳр омада як сайру гашти кӯтоҳе дошта бошам. дӯстони азиз, омадем ба назди варзишгоҳи нави шаҳри Душанбе ки шабона манзара инҷо хеле зебо аст. ин варзишгоҳ гирдобагирд ҳама ин чароғҳо ва болопӯши ин варзишгоҳ чароғкорӣ карда шудааст ва ҳар шаб инҷо чароғҳояш гирён аст. Як манзараи хело ҳам ба зеб дорад. кори сохтмонӣ ҳеҷ тавре ки мебинем бо суръат идома дорад ва назар афканед ки ин варзишгоҳи нави шаҳри азизамон дар яке аз манзараҳо, дар яке аз минтақаҳои беҳтарин қарор дорад. аз ду тараф дарё мегузарад ва агар инҷоҳо мисли ана он биноҳое ки дар видео дида истодаед, ин гуна биноҳо агар бисёр шаванд, хело ҳам боз намуди шаҳри азизамон дигаргун хоҳад шуд. инҷо яке аз даромадгоҳҳояш мебошад. се то ҳамин гуна даромадгоҳ дорад. аз тарафи роҳе ки донишгоҳи миллӣ ва мадрасаи нав мебарад, аз инҷо се то ана ҳамин гуна даромадгоҳ дорад бо ана ҳамин гуна копрук. ҳоло ба фикрам ки дохили инҷо даромадан мумкин нест. ман наздик ҳам нарафтам ва шояд агар ки якчанд муддат пас даромади инҷо мумкин бошад, яъне оянда иҷозат шавад, даромада баҳри шумо як видеои хубе хоҳам кард. ана ин даромадгоҳи варзишгоҳ аз тарафи боғи ҳайвоноте ки дар инҷо буд, роҳ аз тарафи роҳи калонӣ ҳамонҷо. як ду се рӯз пеш дар кӯҳҳо боришот шуда буд. аз ҳамин сабаб оби дарё каме ҳам рангаш зард шудааст. бубинед чӣ хел ин роҳҳо баъд аз таъмир чӣ гуна ба зеб шуданд, чӣ гуна ҳамвору зебо ҳастанд. ва дуогӯ ҳастем ки тоҷикистони мо ҳамаи роҳҳояш, ҳамаи минтақаҳояш ана ҳамин гуна обод шаванд. дар инҷо шояд аз дурӣ натобад, лекин кор ба авҷи аъло расида истодааст. ҳамаи коргарони инҷо бо суръат дар ана ҳамин ҳавои гарм барои тез ба истифода додани ана ҳамин варзишгоҳ ҳаракат карда истодаанд. ин варзишгоҳ агар обод шавад дар осиёи марказӣ, ба фикрам яке аз калонтарин аст. шояд 40 ё 50 ҳазор тамошобин барад. ба фикрам ё 40, агар хато накунам. шояд касе агар донад дар зери видео нависед. дӯстони азиз, ин видеои мо баъд аз якчанд моҳи хомӯшӣ буд. аз шумо хоҳиш мекунам видеоро дастгирӣ кунед. видеоҳои нав бо сифати баланд дар пешанд. худо нигаҳбони шумо бошад.